Ассалому алайкум. Ин барномаи Ошхонаи Кидс дар телевизиони Ҳафт Ситора ва бо шумо ман Баҳоаддинхон Ҳоҷиев. Сарпарасти кулли барномаи Ошхонаи Кидс ширкати Азизӣ. Азизӣ сифат номи худро дорад. Ман Пӯлотова Сарвиноз, 14 сола мебошам. Имрӯз дар Ошхонаи Кидс ширинии шафтолу омода менамоям. Хуб, тамошобинони азиз, имрӯз дар барномаи Ошхонаи Кидс Сарвиноз омдагӣ. Имрӯз ино дар барнома зе мепазанд гуфтед? Ширинии шафтолу. Ширинии шафтолу мепазанд. Хуб, Сарвинозон, шумо имрӯз яку барнома ва ширинии шафтолу мепазанд гуфта омдагитон. Инҷо зе мова дар кор барои омӯша? Аввал ба мо сметана 200 грамм, 100 грамм шедре лета, 2 дона тухм, ним стакан шакар, разрыхлитель як пачка ва орд. Ва 2 намуди краситель, сгущённая варёнка ва шакар. Шакар, беҳтарин, зӯр. Ҳамин чизҳо ҳамаш дар кора моваи хебе. Хуб, шумо тайёрми? Корро сар кунем? Хуб, тамошобинони азиз, мо тайёр, корро сар кунем имшаб. Корро аз зе сар мекунем? Аз сметана. Аз сметана. Гап нест. Хайр, сметана намехӯрем, ман? Сар сараш. Сметана мерезӣ, тамаша? Якта майдашам мешудаст, а хебе? Накун, дар равғани задро 100 граммашро об мекунем. 100 граммаша об мекунем. Хебе мо ҳозир якта хушрӯ када ҳамин газчава об кунем, а? Ниммаша, якча об кунем шуд? 100 граммаш. Хорошо. Инашам қариб қалтид. Инам об шавад, дурни вай мерезим, а? Беҳтарин. Ами шафтолуи гӯё то шумо мана чандум бор пухтосид аку? 3-4 бор. 3-4 бор. Ҳамаш зӯр удачно пухтидми? Ё ягон хел вай шудми? Не. Ай чӣ хел шудми ягон бор? Не. Ҳа, шуд. Ҳама хонагиҳо даволӣ меохед? Адо шуд мегӯям ё мондми? Адо шуд. Адо шуд. Бо кун гуфтам? Гап нест, молодец. Шумо мактаб мехонедми? Мактаби чанд бе? 7 бе. Мактаби 7 бе. Беҳтарин, зӯр. Хондано чӣ хел? Не. Шудостми? Ҳама хондано 4 5 меохед? 4 5. 4 5. Хай. То 11 синфа шанс ҳай гӯед. Манам 4 5 ҳай ман 3 бошад, а? Главное аттестати 11. Ани нӯи уже ҳеч ким намебинад. Ин шафтолутонда ку имрӯз якта ном мемонед шумо. Зе ном мемонед? Ӯрусишба персик масалан. Ҳа, ӯрусишба персик. Хай, ҳамто перевод кардед, де? Ягон номи необычный монед, чтобы ягон передача вай шавад, де? Намедонам. Зе гуфтам мумкин, бӯйтон. Шафтолуи хушрӯча. Шафтолуи бомазза. Ҳа, шафтолуи бомазза. Инам варианти нақс. Мешавад? Ҳамаша об накунам? Худаш мешавад. Шуд, гап нест. Шумо зеки гӯед. Имрӯз шеф-повар пурра шумо. Газа куштам. Рехтан гирамми? Сал хунук шавад. Ҳа, сал хунук шавад. Гармишба рехтан мумкин не, айне? Не. Хуб. Беғара шафтолу гӯшт бо бод зиёд пухта метавонед? Аз шириниҳо бошад, рогалик, ватрушки, королевский ватрушки ва ҳар гуна намуди ҳар гуна намуди шириниҳо. Беҳтарин. Калон шуда шумо худатон вай мегон сех мегон мекушодги намеохед? Фабрикаи шириниҳо ме мехоҳед наме? Зе мекушодги шумо калон шуда? Ё зе мешид умуман калон шавед? Кадом специал? Вай, фармацевт. Фармацевт? Мисол аптека, бизнес. О, зӯр, аптека. Гап нест, беҳтарин. Умуман ягон кас хонандаготон фармацевтический кор мекунанд мехоҳед? Не. Не. А куҷо шумо монда ин вай? Желание? Намедонам, касби духтури вай. Ё медсестра, ё ҳамин фармацевтро интихоб кардам. Умуман ҳамин медицинави хиёлтон дароид, а? Беҳтарин, зӯр. Хунук шуд. Гап бӯла воришдим, а? Безам? Ҳамеша. Равғанша рехтем. Ина ку ҳамеша аралаш мекунед, а? Шумо ина ким ёд додига кун? Сарносон? Ман ва ёд гирифтам барафти барои. Ҳа, ҳа, ҳа. Куҷо ёд гирифтед ки? Вай ватананда мехе маркази мехе вай ёд медодиги иловги ҳаст. Бо ҳамроҳи дугонаам рафта будам дар каникуланда. Ҳамҷо ёд гирифта будед? Зуд, беҳтарин. Хуб, ин тайёр шуд меку Сарносон? Аллакай дудони тухмро мешканем. Ин аз зер фаҳмидед тайёр шудагише? Рангаш зард шуд, худаш маълум мешавад. Хеле quyuqcha мешудааст, а? Бале. Хорошо. Накун бо мекунем. Бо венчик. Ин зери номаш? Венчик. Венчик. Инро нағз лаб мезанем барои он ки шакараш об шавад. Нағзтар боз сахттар аралаш мекунед, а? Барои ку фарматсевт шудан кадом фанна ба итон нағз хондан накун? Химия. А? Химия. Химия, химия. Беҳтарин. Худтона ҳамин шафтолуи нағз мебинед ми? Албатта. Ҳама шери нағз медитон ҳамин ё торти медовӣ? Баъз вақт торт, баъз вақт. Дар давоми ҳамин ордамтон разрыхлитель меандозем. Разрыхлитель, а? Якта разрыхлитель? Як пачка 10 грамм. Разрыхлители варош барои зера кор кун? Барои варам карданаш. Барои варам карданаш, а? Уман шумо барномаи ошхона китсик дигим? Чӣ хеле? Ҳама мо бачаҳо омда хӯрок тайёр кунанд ки ҳамин чи хато кардааст гуфтагитон не? Гуфтагӣ будам. Кадомиш бе? Куҷош хато кард кадомиш? Ҳо дар бораи вай мескити эмбаҳои галстукшон. Ҳа. Соли навинде. Чизе гуфтанд ки ё? Зе вай карданд ки хато карданд ки? Ку эсман не. А? Эсман не. Эсман не. Уман хонтон авқот кунем чумо вали гав незде. Ҳами ӯи худтон ки? Якта худтон боша. Якта худтон. Ман буравам ҳозир? Не. Ин ҳозир хамиро мо агар тайёр шавад, шумо ино дам ка мемонед ми? Чанд қадар дам шуданаш дар кор? 15 минут, 20 минут. 15 ё 20 минут. Беғайр аз мо ширниҳо зер монда буд авқото ка метавонед шумо? Авқот, шӯрбо, шӯрмошак, мошхурӯҷ, макарон метавонам. Якум бор ми кай ми кухнява даромада шумо авқот кардиги худатон самостоятельно? Панҷум синф будам ва шӯрбо кардиги будам. Шӯрбо чӣ хел шуд? Намакаш кам шудагиш намохӣ? Нақ шуд? Мешавад. Мешавад. Первый опыт хеба шӯрбо. То шафтолуи риста омдид. Беҳтарин, зӯр. 10-15 минут дам гирам. Дам мекунед, а, куина? Хорошо. Хуб, хеба 15 минут мепоима. Хуб, тамошобинони азиз, то он даме ки хамиро мо зе мешад? Дам мешад. Дам мешад. Рекламная пауза. Хамиро мо тайёр шуд, меяд бинед чӣ кун? Тайёр шудааст? Акнун мо инро гирифта давра-давра карда ба лист мегузорем. Гап нест. Хотиррасон менамоям ки сарпарасти кулли барномаи ошхонаи Китс ширкати Азизӣ мебошад. Азизӣ сифат номи худро дорад. Хуб, ин ҳамаш тайёр шуда. Анаку духовка мемонем? Шу духовка мо таспити гарм шудааст. Бид ман кушодтиям, шумо ино монед. Ана. Чанд минут меистад кун вай? 15-20 минут дар температураи 150 градус. 150 градус меистад. То вай пухта нашавад. Ман шумо ки якме бозӣ мекунам. Хорошо? Ин бозӣ мо номаш дурни коробканда тизе бошад. Хорошо? Ягон дигими шумо ин бозӣ? Коробка ҳай. Ҳозир ман шумо коробка мебиёрам. Шумо дурнаш ба дастона меандозед. Дутта сӯрох шеде, а дутта ёнаш. Диданатон мумкин не, четошу пешаш. Ва дастон тихонде, қабде, фаҳмидтон дар кор. Унҷан дизе буду кише. Наметарсидим ба ногоҳ? Боз кунем? Розими шумо? Шуд тамом. Мо бозӣ сар кардем. Ҷимми? Значит, хор рафтааст. Шумо дастона, ин дута сӯрохиша, нигоҳ накунед, нигоҳ намекардагӣ. Дута сӯрохиша, дастон арӯсна мерасад ми? Нигоҳ накарда. Секин, секин, истид, тол, истид, истид. Я бора резкий движение накунед ва бедор накунед, пас пас гам безнед. Дастон метихонед, қабда шумо ман ба гуфтантон бакар, унҷанда тизи ҳай. Хорошо? Давайте. Тайёрми шумо? Кадом дастон метиқонед аввал? Шуд тамом, гап нест. Кани або фаҳмид чи тизи ҳай унҷо. Шумо ябора меқибдид, а? Ябо унту кунем, ту фаҳмид. Дамкиди чизи зинда набудааст. Ман худам фурӯхтам десёх. Чи майлаш, гап нест. Главное тасдиқтон намеохем. Хуб, инам эсёх тайёр шудан. Адзеш ку мефаҳмид тайёр шудагише? Рӯш сурх мешавад, рангаш задакш мешавад. Худаш намехе шудиги ай? Бит ман инҷо монам. Анакун? Анакун то хунук шуда меша ядзи мекунем. То он вақт пуф кестим. Не. Красителро шуд тамом. Ҳол корамо ҳая хебе. Красителе тайёр мекунем. Так. Ман сурхша кунам намешад. Ин шумо ложкача. Қадрам мо намерезем. Рангаш ҳамаша намейне? Ин маззашам ҳайме? Не. Точно ми? Афташ хушрӯ мешудаст, я просто. То хунук шудаша шахмат боз кунем? Нашве. Боз кунем, Шахмат? Шахмат не. Шашка чи? Шашка метавонам. Серьёзно? Ҳозир намешада ку. Рангаш ҳар хеле. Ҳа, рангаш ҳар хеле накун мора. Ҳозир намешад, ё сурху задка боз кунем? Фантазия зӯрам. Ҳозир ҳам ту ваям мони дига бутун чем хӯрдан боз кун мешунидӣ сен. Тавоба чиним? Ҳа, бит. Ин дуруша чӣ хел сӯрохӣ мекунед, чо мекунед ку? Ҳозир ина громоё хӯша. Ҳамҷаш бисона ин вариант каде, ҳа? Ай мекунем. Шуд. Ман хеле вариант кунам? Пеш пеш. Не, аввал ҳамаша нархида мемонем. Ҳа, аввал ҳамаша сӯрохишу мекунем, ҳа, тагаша. Сони вариант кушем. Шумо вақти холигитон бо хонум зе кор ки мешинед кун? Вақти холигӣ? Ӯ ман ҳами вақти холигӣ охир? Ҳа. Чо ки мешинед? Вай, ороиши мӯй, нохун. Хебе шумо конечно косметологиям вайди, ҳа, интересно де. Зӯр. Ҳамаш тайёр. Анакун. Анакун? Инаш лишний, ҳа? Рангома ҳозир яктарафаш шуд, яктарафаш зад мешавад, да? Беҳтарин. Атаки зелёный тиқони светофор мешуд. Ягон зелёный ҳам кад дигми шумо? Чӣ шуд диги? Ҳамон бе хом ӯй мекард. Ехте. Баъди ҳамон зелёный краситель шумо намегиред. Чунки дигар хел набуд, ҳамин ҷавда зелёный гирифтагида. Уман цвети зелёный шумо маъқул неде? Шафтолу зелёный мекохе. Логично. Логично. Тайёр шуд ми? Бо даҳкор мебарем китоб? Монда истед. Шуд, монда меистам. Акун. Так, дальше чо мекунем? Акун я берем дигиш ҳамроҳ мекунем. Аҳа, хорошо. Хуб, тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дидосед, шафтолуи имрӯз мо тайёр кардагимон тайёр шуд. Беҳтарин расо намудаш хушрӯ шуд. Ябо мана гифта нишон дид. Бинан ябо ҳамашон. Ана. Акун сахт хам накунед, нағалтад. Беҳтарин, зӯр. Раҳматҳои калон имрӯз шумо иштирок кардагитон ба барномаи ошхонаи Китс. Ба аз барномаи ошхонаи Китс шумо ма якта мана раҳматнома медиҳам барои ширинӣ ва аз тарафи сарпарасти кулли барномаи ошхонаи Китс ба шумо тӯҳфа аз ширкати Азизӣ тақдим карда мешавад. Инам шумова. Инҷо мешавад. Хуб, агар шумо ягон чиз гуфтанитон бошад, ҳамватанони азиз, ба хешовандон, ба хонаводатон, ба марҳамат, мана камера гуфта метавонед. Ман гуфтанӣ мехоҳам, ки ба ҳар яки шумо Наврӯзи оламафрӯз муборак бошад, ҳамеша тани сиҳат ва хонаи обод бошад. Ва боз гуфтаниам, ки ана ҳамин гуна барнома бисёр шавад ва мо омода иштирок намоем. Беҳтарин, раҳматҳои калом. Шумо мана шафтолу ё додгоҳ меам раҳмат гуфта метавонед, бо хурсанд мешавам. Аввал раҳмат ба муаллимам, ки ба ман ҳамин гуна шириниро ёд доданд, ва ба модарам низ раҳмат мегӯям, ки маро ба ҳамин ёд гирифтани ҳамин гуна ширинӣ дода буданд. Беҳтарин, раҳматҳои калом. Хуб, тамошобинони азиз, бо ҳамин барномаи ошхонаи Китс ба итмом мерасад. Хайр, то боздид, хайр.